ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. дӯстон, ба шумо ширкати Шифофарморо тавсия медиҳем, ки шумо аз ширкати Шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. Аллакай чанд сол мешавад, ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. Шумо метавонед, ки аз ширкати Шифофармо доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед, ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. ҳамчунин ширкати Шифофармо ҳиҷома доранд, ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед, ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. Барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои гиёҳӣ дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон салом расонед. чемпиони вазни ним сабук UFC Илия Топурия эълон карда гуфт, ки дигар дар вазни ним сабук баромад кардан намехоҳад ва ба вазни сабук баромадан ва бо ҷанговарони вазни сабук ҷангидан мехоҳад. биёед суханҳои Элматадорро гӯш мекунем. ма 27 солаам ва ният дорам, ки дар синни 30 солагӣ карьераи худро ба анҷом расонам. ҳозир дар вазни ним сабук ма дигар мотиватсия барои ҳимоя кардани камарбандам надорам. ма ба вазни сабук баромадан мехоҳам. аз сабабе ки чемпион Ислам Махачевро моҳи январ муҳориба зидди Арманд Сарукян интизор аст, ӯ моҳи апрел ё май барои муҳориба зидди ман омода шуда наметавонад. барои ҳамин ма бо довталаби рақами 1 вазни сабук Чарлз Оливера ҷангидан мехоҳам. моро тағйиротҳо интизор аст ва бале, бо эҳтимоли калон шумо охирон муҳорибаи маро дар вазни ним сабук дидед, гуфтааст Топурия. ва дӯстон, чӣ гуна ки фаҳмидед, Топурия мегӯяд, ки муҳорибаи ӯ зидди Холлоуэй охирон муҳориба дар вазни ним сабук буд ва акнун ӯ дар вазни сабук баромад кардан мехоҳад. ана аввалин рақиби худ дар вазни сабук бошад Чарлз Оливераро дидан мехоҳад. ва дӯстон, бояд гуфт, ки ин рафтори Топурия далерона аст ва муҳорибаи ӯ зидди Чарлз Оливера муҳорибаи хеле шавқовар мешуд, агар ки дар ҳақиқат ин кор рух диҳад. шаби гузашта финалисти гран-при вазни ним вазнини ACA Фаридун Одилов хабар дод, ки лагери тамринии худро ба анҷом расонид ва акнун ба марҳилаи вазнкамкунӣ мегузарад. ҳамчунин Одилов ин аксро нашр карда навишт, ки рӯзи 15 декабр шаҳри Москва иншааллоҳ бо розигии худованд мо таърих эҷод мекунем. ва дӯстон, хотиррасон мекунем, ки Фаридун Одиловро муҳориба зидди Адлан Ибраҳимов интизор аст, ки ин муҳориба дар финали гран-при мегузарад ва ғолиби ин муҳориба соҳиби ду камарбанд хоҳад шуд. камарбанди чемпионии ACA ва камарбанди гран-прии ACA. ҳам Фаридун ва ҳам Адлан ба ғалабаи худ боварӣ доранд ва ҳардуяшон барои муҳориба омодаанд. муҳорибаи онҳо рӯзи 15 декабр дар шаҳри Москва дар турнири ACA 182 мегузарад, ки боз дар ин турнир муҳорибаи принсипиалӣ байни дигар варзигари тоҷик Анис Ёқубов ва Вартан Асатрян хоҳад шуд. ана ғолиби ин муҳориба бошад яке аз довталабон барои камарбанди чемпион Қурбан Гаджиев шуда метавонад. барои ҳамин дӯстон, ин муҳорибаҳоро интизор мешавем ва мо ба Фаридун ва Анис муваффақият орзумандем. инак дӯстон, мо шуморо аллакай рӯзи 14 декабр турнири Zombie Fight Night интизор аст, ки дар ин турнир варзигари бебохти тоҷик Доробшо Наботов зидди варзигари бразилӣ Матеус Камилио меҷангад. Доробшо дирӯз ба Корея рафта расид ва аллакай вазнкамкунии худро оғоз кардааст. ана рақиби ӯ Матеус бошад шаби гузашта лагери тамринии худро ба анҷом расонид ва дар ин лагер ба ӯ ҷанговари машҳури UFC Ҷейсон Гейҷ кӯмак кард. Матеус ин аксро нашр карда навишт, ки лагери тамринӣ расман ба анҷом расид ва ма барои муҳорибаи дар пеш истода тайёрум. ташаккури зиёд ба шарикони спарингии ман барои кӯмакҳояшон. ҳамин тариқ дӯстон, Матеус лагери тамринии худро ба анҷом расонида имрӯз ба Корея рафта расид ва аллакай дар он ҷо дар зали Extreme Combat King тамрини сабук гузаронид. ҳамчунин Матеусро ҳамватанаш чемпиони пешинаи UFC Чарлз Оливера дастгирӣ карда чунин суханҳо навишт. барор бародар, мо туро мухлисӣ мекунем, навиштааст Оливера. чӣ гуна ки мебинед дӯстон, дастгирии Матеус хеле сахт аст. ӯ бо Геҷи тамрин кард, ӯро Оливера дастгирӣ кард ва ин чиз ба ӯ боз ҳам илҳоми сахттар мебахшад. барои ҳамин дӯстон, биёед мо низ дастгирии худро ба Доробшо нишон медиҳем, ки ҳамаи мо мухлисони ашадии тоҷик, беҳтарин мухлисони ҷаҳон ӯро дастгирӣ мекунем ва ғалабаи ӯро интизор хоҳем шуд. дар комментария дӯстон, дастгирии худро ба Доробшо Наботов нишон диҳед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.